салом, шумо қарор доред дар шабакаи оламӣ харид ва фурӯши мошинҳо. Бародарони азиз, дар навори имрӯзаи мо шумо мошинҳои Россия ва Тоҷикистон, мошинҳои боркаш ва арзон ва қимат, мошинҳое ки дархости шумо буданд пешкаши шумо мекунем. мо кӯшиш мекунем ки наворҳои оянда мошинҳои бештар ва арзонро пешкаш шумо кунем. Дар навори имрӯза мошинҳои қимат ва арзон ҳастак. Барои ҳамин наворро то охир тамошо мекунем. Наворро дар имо ва дигар шабакаҳои интернетӣ паҳн мекунем. Рафтем. Якумин мошин Некси сурх. Приводиш пеш, кузиш седан, коробкаш механик, нави сӯзишвориш, танҳо бензин. Объеми моториш 1.6, соли барошиш 2005. Мошина аз учёт бифоратон мебароранд, хеле ки маҳқултонай. Нархи мошин 60,000 рубл мешинад. Бо тоҷики кад медонисам хоҳ 8,000 сомонӣ мешавад. Бо савдо ҳам мешавад. илтимос беҳуда занг назанед. Мошин дар Галитсино қарор дорад. телефонҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. Барои маълумоти бештар занг занед. Дуюмин мошин Mercedes S220. Рангш хокистар ранг, приводиш қафо, коробкаш автомат, нави сӯзишвориш танҳо бензин, объеми моториш 1.8. соли бароши мошини 1993. Мошин дар учёт мондагиай. Форатон аз учёт мебарораш, хеле ки маҳқултонай. мошин дар Истра қарор дорад. Нархаш 90,000 рубл мешавад. Кадими бо тоҷикӣ донистан бихоҳа 12,000 сомонӣ мешавад. мошин срочно фурӯхта мешавад. харидори аниқ боша занг занед. дар пеши мошин гап мезанем. илтимос беҳуда занг назанед, соҳиби мошин гуфт. Сеюмин мошин дар Истра инашам қарор дорад. ВАЗ 21 даҳай. рангш сиёҳ чӣ гуна ки мебинед. приводиш пеш, кузиш седан, коробкаш механик, объеми моториш 1.6 клапана. соли бароши мошин 2003. нави сӯзишвориш танҳо бензин. ин мошин дар Истра қарор дорад. нархаш 30,000 рубл бо тоҷикӣ 4,000 сомонӣ мешавад. мошин алиш мешавад бо мошинҳои Тоҷикистон буда 090899. дар пеши мошин савдо мекунем. илтимос беҳуда занг назанед, гуфт соҳибаш. барои маълумоти бештар телефонҳо дар рӯи экрани шумо. Чорумин мошин дар Нуробод қарор дорад. Opel Hatchback. рангш сабзи раднои хичай, кузиш хачибек, коробкаш механик, нави сӯзишвориш танҳо бензин, умуман газ задагӣ нест. объеми моториш 1.6. яксола ҳуҷҷат дора, люк дора, кондитсионер дора, кор мекуна, ҳамаш қоидави. нархаш 23,000 сомонӣ мешавад. бо курси ҳозира 62,000 рубл. ҷои пулгириш ҳамия. бародарони азиз, беҳуда занг назанед. телефонҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. панҷумин мошин ВАЗ 2107. мошин дар Абдураҳмониҷоми қарор дорад. рангш сафед мебошад. салонаш сирх. приводиш қафо, коробкаш механик, нави сӯзишвориш танҳо бензин. ҳуҷҷатош яксолаҳа. нархш бошад 4500 сомонӣ. бо курси ҳозира 31,000 рубл мешавад. бо савдо ҳам мешавад. телефонҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. занг занед ва маълумоти бештарро дастрас намоед. шашумин мошин Мерседес дар Душанбе қарор дорад. рангш серебрис, кузиш седан, приводиш қафо, коробкаш механик, объеми моториш 1.8. нави сӯзишвориш газ ва бензин. соли бароши мошини 1998. ҳуҷҷат яксола дора, кондитсионер дора, кор мекунад. нархаш 60,000 сомонӣ. бо курси ҳозира 425,000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. барои маълумоти бештар занг занед ва маълумоти бештарро дастрас намоед.
ба хоҳиши шумо бародаро камази фурӯшӣ. камаз дар Хуросон қарор дорад. Нархаш 35000 сомонӣ бо курси зира 248000 рубл мешавад. бо савдо ҳам мешавад. телефонҳо барои тамос 931 316 5769 906 999 233. барои маълумоти бештар занг занед ва маълумоти бештарро дастрас намоед. ҳаштумин мошин Opel Astra J Caravan. мошин дар Абдурахмони ҷоми қарор дорад. рангш серебрист, приводаш пеш, кузов универсал, коробкаш механик, объеми моториш 1.6, нави сӯзишвориш газ ва бензин. соли бароши мошини 1996. ҳуҷҷатош 9 моҳи дигар. нархш боша 35000 сомонӣ бо курси озира 248000 рубл. телефонҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. барои маълумоти бештар занг занед ва маълумоти бештарро дастрас намоед. нуҳумин мошин боз як Opel Caravan. мошин дар ҳисор қарор дорад. приводаш пеш, кузов универсал, коробкаш механик, объеми моториш 1.6, нави сӯзишвориш газ ва бензин. соли бароши мошин 2000. дар ҳолати хуб қарор дорад. ҳуҷҷаташ бурчидагӣ. нархаш 33000 сомонӣ бо курси озира 238000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. барои маълумоти бештар занг занед ва маълумоти бештарро дастрас намоед. инак даҳумин мошин боз як Opel Caravan Astra J, рангш серебрист, кузов универсал, приводаш пеш, коробкаш механик, нави сӯзишвориш газ ва бензин, 4 электропакет, ойнуҳошам электропакет, 1 сола ҳуҷҷат, тонировкаҳошам 1 сола, техосмотраш 6 моҳи дигар вақт дорад. нархш боша 33000 сомонӣ бо курси озира 233000 рубл. телефонҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. барои маълумоти бештар занг занед ва маълумоти бештарро дастрас намоед. ёздаҳумин мошин ВАЗ 2110. мошин дар Восеъ қарор дорад. рангш чӣ гунае ки мебинед сафед, приводаш пеш, кузов седан, коробкаш механик, нави сӯзишвориш газ ва бензин. мотораш нав кардагӣ, салонаш навай, объеми моториш 1.6. соли бароши мошини 1997. ҳуҷҷат надорад. нархш боша 7500 сомонӣ бо курси озира 53000 рубл мешавад. бо савдо ҳам мешавад. телефонҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. барои маълумоти бештар занг занед ва маълумоти бештарро дастрас намоед. инак тамошогарони азиз, 12-умин мошин Toyota Crown аст. соли бароши мошини 1998. рангш металлик, приводаш қафо, мотораш DI дизелай, коробкаш автомат, ҳуҷҷатош 10 моҳи дигар. мошин дар шаҳри Новосибирск қарор дорад. фақат бо мошинҳои Тоҷикистон даълиш карда мешавад. нархш 250000 рубл бо тоҷики кад медонистан бихоҳад 35000 рубл мешавад. барои маълумоти бештар занг занед ва маълумоти бештарро дастрас намоед. мошин бениҳоят дар ҳолати хуб қарор дорад, гуфт соҳибаш. дӯстони азиз, навори мову шумо дар ҳамин ҷо ба охир мерасад. шахсоне ки мошин ё ягон техникаи бо арзиш дошта бошанд, бо тариқи имо, WhatsApp, Viber бо ин рақамҳои мо равон бикунед. ҳатман дар канал обуна шавед ва зангулачаро фаъол намоед. моро дастгирӣ кунед бо лайкотон. видеоро дар шабакаҳои интернетӣ имо, WhatsApp, Viber ва дигар ғайраҳо падилиса бикунед. хай ҳаматонда. бародарони азиз, мо як канали дигарро пеш мебарем. танҳо дар он канал мошинҳои калон, яъне ки боркаш мешавад. ссилкаш дар описание дароед, агар казмида маъқул бошад.